тими миллии футболи Тоҷикистон дар бозии сеюми марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё 2027 дар сафар бар муқобили якачини Малдив ғалаба ба даст овард. Ин вохӯрии 14 октябр дар варзишгоҳи миллии шаҳри Мале баргузор шуда бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи милли пӯшони мо ба анҷом расид. ҳисоб дар дақиқаҳои аввал боз карда шуд. зимни ҳуҷуми бозигарони мо туп ба дасти яке аз футболбозони Малдив расид ва довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин кард. назди туп Парвизҷон Умарбоев омад, вале зарбаи ӯро дарвозабон баргардонд. туби баргардонидаро Манучер Сафаров зиракӣ нишон дода ба гол табдил дод. дар дақиқаи 36-ум Шервонӣ Мабадшоев тавонист аз як ҳолати мусоил истифода намуда голи дуюмро вориди дарвозаи ҳарифон созад. бо бартарии 2 гол футболбозони мо ба танаффус рафтанд. дар нимаи дуюм имкониятҳо хеле зиёд буданд. сармураббии даста Горан Стеванович дар ҳайат тағйирот ворид кард ва пас аз талошҳои зиёд билохира дар дақиқаи 78-ум милли пӯшони мо ба задани гол даст ёфтанд. Шервонӣ Мабадшоев муаллифи дубл шуд. ҳамин тариқ тими миллии Тоҷикистон ғалабаи сеюми худро дар марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё ба даст овард. акнун дар даври навбатии мунтахаби Тоҷикистон рӯзи 18 ноябр дар Австралия бо Тимори Шарқӣ рақобат мекунад. аввалан тамоми мухлисони футболи тоҷикро бо ин ғалабаи муҳим табрик мекунем. бозӣ барои мо аз сабаби майдон ва боду ҳаво камтар мушкил сипарӣ гашт ва хушбахтона мо тавонистем гол занем ва дар ин бозӣ ғалаба кунем. дар бозии дигари ин гурӯҳ Филиппин дастаи Тимори Шарқиро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. пас аз даври чорум дастаҳои Филиппин Тоҷикистон 10 имтиёзӣ дарёфта мутаносибан дар зинаҳои якуму дуюм мавқеъ гирифтанд.